ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархи Наво. касе дар канали мо бори аввал аст, дар канал обуна шавед ва дар видео лайк монданро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешравии ҳар як таому шумост. дар имрӯза видео фақат квартираи фурӯшӣ мешавад. агар шумо харидор бошед, видеоро то охир тамошо кунед. бохабар мешавед аз нархҳои хонаҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошанд. барои дастгирӣ кардани мо як дона лайки бепула монед. раҳмат бародаро барои дастгиритон, барои лайкмонитон. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат дукомната квартира дар 9 мошона қарор дорад. 83 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва святаш доимӣ ҳаст. документош 100% аст. хона дар наздикии роҳи калон. хонаро сурочина фурӯхта мешавад. нархаш 245,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагии соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред. баъди тамошои видео ҳатман фикротона дар комментария нависед. касе дар канали мо меҳмон аст, дар канал обуна шавед. як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нави хонаи фурӯшӣ мешавад. ҳатман дар канал обуна шавед. мо мегузарем ба дигар хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Сино. дукомната квартира дар 10 мошона қарор дорад. 50 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документош 100% аст. дар наздикии магазин. лифт ҳам дорад. нархаш 290,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагии соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 18 микрорайон. якомната квартира дар 1 мошона қарор дорад. 35 квадратный метр. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документ ҳам дорад. дар наздикии мактаб, садик дар наздикиш аст. хонаро сурочина фурӯхта мешавад. нархаш 185,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагии соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 19 микрорайон. 3 комната квартира дар 5 мошона қарор дорад. 100 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документош 100% аст. нархаш 450,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагии соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар, Қурғонтепа. дукомната квартира дар 9 мошона қарор дорад. 49 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. доми 12 ошонага. лифт ҳам дорад. хонаро бо чизи чораш фавран фурӯхта мешавад. нархаш 260,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагии соҳиби хона.
агар шумо харидор бошен, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон дукомнатаак квартира дастаи мошона қарор дорад. 57 квадрат метр. хонаҳо бо ремонти миёна таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документош 100% аст. хонаро бо чизи чорааш фавран фурӯхта мешавад. нархаш 25000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор бошен, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, тарафҳои Ленинский район, яккомнатаак квартира дар дуюм мошона қарор дорад. 32 квадрат метр. хонаҳо бо ремонти миёна таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документош 100% аст. доми дуошонага. дар наздикӣ мактаб, садик, беморхона, масҷид дар наздикиш аст. нархаш 115000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор бошен, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 13 микрорайон, яккомнатаак квартира дар 6 мошона қарор дорад. 42 квадрат метр. новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документош 100% аст. лифт ҳам дорад. нархаш 155000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор бошен, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, 10 микрорайон, дукомнатаак квартира дар 1 мошона қарор дорад. 47 квадрат метр. хонаҳо бо ремонти миёна таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документам дорад. дар наздикӣ садик, мактаб, бозорча дар наздикиш аст. нархаш 185000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. варианти алишам ҳаст. ай бародаро, агар шумо харидор бошен, занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондагӣ набошен, барои дастгирӣ кардани мо дар видео лайк монед ва фикротона ҳатман дар комментария нависен. айкуҷо хона ёем, айкуҷо мошин, айкуҷо заминҳои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ арзон бошад, шумо ҳатман фикротона дар комментария нависен. мо фикро шуморо мехонем. айкуҷое ки шумо гуфтен, мо ҳамаҷа дастрас мекунем, пешкаши шумо мегардонем. шумо моро дастгирӣ кунен, дар видео лайк монен, видеоро падилита кунен. беҳтарин комментария нависана фаромӯш накунед бародаро. чанд қайд дастгирии шумо бисёр шуд, мо видеоҳоро зуд баровардан мегирем. шумо ҳатман фикротона дар комментария нависен. айкуҷо хона бошад, айкуҷо мошин, заминҳои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ, шумо ҳатман фикротона дар комментария нависен. мо фикро шуморо мехонем. айкуҷое ки шумо гуфтен, мо ҳамаҷа дастрас мекунем, пешкаши шумо мегардонем. шумо ҳатман моро дастгирӣ кунен, дар видео лайк монен, видеоро падилита кунен. беҳтарин комментария нависана фаромӯш накунед бародаро. ҳазор раҳмат бародаро барои дастгиритон, барои лайкмонитон, видеоро падилита мекунен. ҳазор раҳмат. аллоҳ нигаҳбони ҳар яктаи мо шумо бошад. хай дӯстони азиз,
ҳама киса саломат бошен. аллоҳ мададгори ҳамаи мо шумо бошад. хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда. хай.